салому дуруд дӯстони азизи ман ва тамошобинони гиромии канали футбародарон. Инак марҳилаи гурӯҳии евроҷомҳои ин мавсим, яъне Лигаи Чемпионҳо ва Лигаи Аврупо ба анҷом расиду ҳама иштирокчиёни даври плей-офф маълум гаштанд. Сюрпризи асосии ин марҳила ба плей-оффи Лигаи Чемпионҳо роҳ наёфтани Барселона гардид, ки 21 сол пайҳам роҳхатро соҳиб мешуд. Рафтани Месси аллакай дар якум мавсими каталониҳо баралло маълум аст. Ин аллакай мавзӯи алоҳида аст, ки мо дар бораи он рӯзҳои наздик гап мезанем. Ҳоло бошад оиди жеребёвкаи Лигаи Чемпионҳо суҳбат мекунем ва мефаҳмем, ки кадом дастҳо метавонанд дар даври якашниҳои Лигаи Чемпионҳо бо ҳам вохӯранд ва рақибони эҳтимолии Барселона дар даври якшонзданиҳои Лигаи Аврупо кадом дастҳо ҳастанд. Агар ин мавзӯъ ба шумо писанд бошад, пас лайкҳои қиматбоҳи худро фаромӯш накунед. Мо бошем, оғоз мекунем. Дӯстони азиз, рақобатҳо дар топ 5 лигаҳои аврупоӣ бо ҷолибият идома доранд ва имшаб моро як қатор топ рақобатҳои ҷолиб интизор мебошанд. Тамошои ин бозиҳоро метавонад бо як ҳис боз ҳам шавқовартар кунед. Коэффициентҳои баланд, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва регистратсияи осон. Муҳимтар аз ҳама, бонус $100 бо промокоди тачфут дар аввалин пардохт. Ҳамаи маълумотҳои зарура дар комментария. Имкониятро аз даст надиҳед. ҳамаи 16 иштирокчии даври плей-оффи Лигаи Чемпионҳо маълум гаштанд. Тақдири роҳхати охирон дар бозии Аталанта ва Вильяреал ҳал гардид, ки он бинобар сабаби боридани барфи бисёр дар вақташ баргузор нагардида буд. Аммо 2 рӯз пеш дар баробари бозиҳои Лигаи Аврупо ин рақобат доир гардиду дастаи испанӣ тавонист дастболо гардад. Акнун ба жеребёвка ҳама чиз 100% омода аст. Он рӯзи душанбе, яъне 13 декабр соати 16:00 ба вақти Тоҷикистон доир мегардад. Дар жеребёвка чун қоида дастаҳоро ба ду сабад ҷудо мекунанд. Дар сабади якум дастаҳое ки ғолиби гурӯҳашон шуданд. Ана дар сабади дуюм дастаҳое ки дар гурӯҳ мавқеи дуюмро ишғол карданд, ки аллон шумо онҳоро дар экран дида истодаед. Дар даври якашниҳои дастаҳои сабади якум ва дастаҳои сабади дуюм рақобат хоҳанд кард. Биёед як ба як ба дастаҳо мутаваҷҷеҳ шуда мефаҳмем, ки онҳо бо киё метавонанд дар даври якашниҳои вохӯранд. шурӯъ мекунем аз Манчестер Сити. Рақибони эҳтимолии дастаи Гвардиола инҳо Атлетико Мадрид, Спортинг, Бенфика, Интер, Вильяреал ва Зальцбург мебошанд. Ман Сити бо ПСЖ вон намехӯрад, зеро онҳо дар як гурӯҳ буданд. Бо Челси бошад аз он сабаб, ки онҳо аз як ассотсиатсия мебошанд, яъне аз як кишвар. Чун ин қоидаҳо танҳо дар даври якашниҳоӣ ҳастанд. Дар даврҳои навбатӣ жеребёвка дастаҳоро новобаста аз гурӯҳҳои чемпионаташон метавонад ба ҳам орад. Ливерпул эҳтимол аст, ки зидди ПСЖ, Спортинг, Бенфика, Интер, Вильяреал ва ё Зальцбург бозӣ кунад. Мерсайдҳо бо Атлетико дар як гурӯҳ буданд. Бо Челси бошанд аз як кишвар. Рақибони эҳтимолии Аякс дар даври якашниҳоӣ инҳо ПСЖ, Атлетико, Бенфика, Интер, Вильяреал, Зальцбург ва Челси ҳастанд. Ягона дастае, ки бо он Амстердамиҳо вохӯрда наметавонанд, Спортинг аст, зеро онҳо иштирокчии як гурӯҳ буданд. Реал Мадрид дар даври якашниҳоӣ шояд бо ПСЖ, Спортинг, Бенфика, Зальцбург ва ё Интер рақобат кунад. Атлетико ва Вильяреал ҳамкишвари Реал ҳастанд. Интер бошад ҳамгурӯҳи мадридиҳо буд. Рақибони эҳтимолии Бавария инҳо ПСЖ, Атлетико, Спортинг, Интер, Вильяреал, Зальцбург ва ё Челси мебошад. Ягона истисно Бенфика аст, ки бо мюнхениҳо дар як гурӯҳ бозӣ кардааст. Манчестер Юнайтеди Криштиану Роналду дар даври якашниҳоӣ эҳтимол аст, ки бо ПСЖ, Атлетико Мадрид, Спортинг, Бенфика, Интер ва ё Зальцбург вохӯрад. Вильяреал бо МЮ дар як гурӯҳ буду, Челси бошад аз як ассотсиатсия, яъне девои сурх бо ин дастаҳо вон намехӯранд. Ювентус метавонад зидди ПСЖ, Атлетико, Спортинг, Бенфика, Вильяреал ва ё Зальцбург рақобат кунад. Интер ҳамкишвари Туриниҳо аст, ана Челси бошад, мо онҳо дар як гурӯҳ бозӣ кардааст. Дастаи Лил бошад, дар даври якашниҳоӣ танҳо бо ПСЖ ва Зальцбург бозӣ карда наметавонад, зеро яке ҳамкишвар ва дигаре ҳамгурӯҳи ин даста аст. Бо дастаҳои сабади дуюм низ ҳолат ҳамин гуна аст. Инҷо рақибони эҳтимолии ПСЖ хеле ҷолиб ҳастанд. Парижиҳо метавонанд дар даври якашниҳоӣ бо Ливерпул, Аякс, Реал Мадрид, Бавария, Ювентус ва ё бо Манчестер Юнайтеди Роналду вохӯранд. Эҳтимол аст, ки мо рақобати Месси ва Криштиану Роналдуро бубинем. Хеле ҷолиб аст, ки онҳо байни ҳам дар дастаҳои навашон чӣ гуна рақобат мекунанд. Штавре ки гуфтем 13 декабр соати 16:00 ба вақти Тоҷикистон жеребёвка доир мегардад. Он рӯз инчунин жеребёвкаи Лигаи Аврупо баргузор мегардад, ки он хусусан барои мухлисони Барса ҷолиб аст. Каталониё дар даври якшонзданиҳоӣ эҳтимол аст, ки бо Рейнҷерс, Наполи, Олимпиакос, Латсио, Брага ва ё Динамо Загреб рақобат кунанд. Суперкомпютери ширкати 538 Барселонаро фаворити асосии Лигаи Аврупо меҳисобад. Эҳтимоли чемпион шудани онҳо 19%-ро ташкил медиҳад. Дар ҷои дуюм Севилья бо 12.3% ва дар ҷои сеюм Боруссияи Дортмунд бо эҳтимоли 11.7%. Ана ҳамин гуна маълумотҳои ҷолиб дар бораи жеребёвкаи Лигаи Чемпионҳо ва Лигаи Аврупо. Умедворам, ки ин барнома ба шумо писанд омад ва аллакай лайкҳои қиматбоҳи худро гузоштед. Бо шумо буд канали Футбародарон ва рӯи барномаҳо Берӯз Артиков. Хайр, то барномаҳои оянда.